ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Барномаи иттилоъоти вақтро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони Душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳои ин соат Сарвинози Нур. Дар оғоз мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. ташкили чорабиниҳои маърифатӣ ва озмунӣ ба муносибати рӯзи забони давлатӣ. арҷо эҳтиром ба муқаддасоти давлатӣ ба ин васила. идомаи тадбирҳои кишоварзӣ дар хуҷагиҳои деҳқонӣ. ҷамъоварии ҳосили пахта дар ноҳияи Фирдавсӣ. ҷалби насли наврас ба варзиши солимгардонӣ. роҳандозии мусобиқаи футболи хурд бо ин мақсад. забони тоҷикӣ барои миллати бузурги тоҷик забони шеъру суруд, забони насри оламгири ориёӣ аст, ки тавассути он шоҳкориҳои беназир офарида шуданд. забони тоҷикӣ дар дарозаи таърих барои қавму миллатҳои гуногуни дунё, ки бо тоҷикон буду бош доштанд, забони дину давлатдорӣ, мактабу маориф, урфу одат, ҷашну маросим ва даҳҳо рукнҳои дигари зиндагӣ маҳсуб мешуд. ҳоло дар пойтахт баргузории чорабиниҳои маърифатӣ ба муносибати рӯзи забони тоҷикӣ идома дорад. нури рӯзгор зери ин унвон дар саҳни Академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ин муносибат чорабинӣ идона доир гардид. забон неъмати бебаҳои зиндагии аҳли башар мебошад. инсон фақат тавассути забон метавонад эҳсос ва фикру андешаҳои худро иброз намояд. забони миллӣ оинаи пурҷилои таърих, ҷаҳони маънавӣ ва хираду маърифати ҳар як халқу миллат ба шумор меравад. гузашта аз ин дар фарҳангу тамаддуни халқу миллатҳо аз ҷумла мо тоҷикон забони модарӣ зербинои ҳуввияти миллӣ ва омили аслии ҳифзи он мебошад. дар доираи таҷлил аз рӯзи забони давлатӣ ва ҳафтаи омӯзгорон дар саҳни Академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки устодону донишҷӯён ва намояндагон аз як қатор сохторҳои давлатӣ чорабинии зебои фарҳангӣ маърифатӣ дуир гардид. гуфтан маворид аст, ки бо мақсади татбиқи ҳамаҷонибаи муқаррароти қонунии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишвар тадбирҳои мушаххас амалӣ гардидааст. дар ин замина омӯзиши забони давлатӣ дар ин боргоҳ дар сатҳи зарурӣ роҳандозӣ гардидааст. маврид ба зикр аст, ки бо дар назардошти сатҳи давлатии забони тоҷикӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушди ҳамаҷонибаи забони давлатӣ таъмин шудааст ва танҳо дар замони соҳиби истиқлолӣ такмили забон амалан татбиқ гардид. муддати 100 солаҳост бузургон дар васти забони тоҷикӣ пашӯиш намуданд ва имрӯз низ таҳқиқу пашӯиши донишмандони забоншинос идома дорад. таълимгирандагони ин даргоҳи таълимӣ бо як рӯҳияи баланд аз ин рӯз бо хондани шеър ва санадчаҳои дилнишин истиқбол мекарданд. маврид ба зикр аст, ки забони давлатӣ дар шароити феълӣ ҳамчун рамзи ҳамбастагӣ ва иттиҳоди воқеии ҳама сокинони Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. имрӯз забони давлатӣ дар кишвари мо ҳамчун омили асосии ҳамбастагии миллатҳо ва халқиятҳо эътироф шудааст. ҷойи ифтихор аст, ки забони миллии мо дар даврони истиқлолият дар партави сиёсати сарвари давлат дубора эҳё ва дар мақоми таърихии худ барқарор гардид. чорабини зебои фарҳангӣ идомабахши ҳамоиши имрӯза гардид. соли дуюм аст, ки дар донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода озмуни забондони ҷаҳондонӣ ташкил ва баргузор мегардад. имсол озмуни донандагони забонҳо дар байни донишҷӯён аз рӯи 12 забон гузаронида шуд. маълумоти бештар дар гузориши навбатии барнома. бо шарофати истиқлоли сартосарии кишвар ва сиёсати забонгустарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли дуюм аст, ки дар донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода озмуни забондони ҷаҳондонӣ баргузор мегардад. соли гузашта озмуни мазкур аз рӯи 4 забон тоҷикӣ, русӣ, ӯзбекӣ ва англисӣ доир гардида буд. имсол бошад озмун 12 забонро дар бар гирифт. забонҳои тоҷикӣ, русӣ, ӯзбекӣ, англисӣ, чинӣ, олмонӣ, фаронсавӣ, кӯриёӣ, ҷопонӣ, арабӣ, ҳиндӣ ва форсӣ. дар озмун 130 нафар донишҷӯёни 26 муассисаи олии кишвар иштирок намуда маҳорати забондонии худро нишон доданд. маврид ба зикр аст, ки назорати озмун аз ҷониби соҳибзабонон ва намояндагони сафоратхонаҳои муқими Тоҷикистон ба роҳ монда шудааст. мақсади ташкил ва баргузор намудани озмуни забондонӣ ҷаҳондонӣ ин муайян кардани ҷавонони забондон ва бедор кардани завқу салиқаи онҳо мебошад. чуноне ки мо медонем роҳбари давлат ҳамеша дар суханрониҳояшон дар заминаи донистани забони давлатӣ 2 ва зиёда забонҳои хориҷиро омӯзед гуфта пайваста таъкид мекунанд ва донишгоҳи мо омӯзгорони донишгоҳ тасмим гирифтанд, ки пайваста ин иқдомро дастгирӣ кунанд ва чӣ дар озмунҳои
ноҳиявӣ ҷумҳуриявӣ шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ донишҷӯёни мо ширкат мекунанд ва ҳамеша сай мекунем ки ҳамчун донишгоҳи забонҳо дар муаррифӣ кардани забон ва фарҳанги тоҷикӣ самгузор бошем. дар ҳафтаи озмун донишҷӯён аз рӯи талаботи низомнома дар доираи забонҳои дар боло зикр гардида тариқи барномаи махсус ба саволномаҳои тестӣ ҷавоб гардониданд. натиҷаҳо аз ҷониби ҳайати ҳакамони донишманду соҳибзабон ва бо таҷриба муайян шуда саривақт тавассути тахтаҳои иттилоотӣ ба иштирокдорон пешниҳод гардиданд. ғолибон мутобиқи холҳои ҷамъовардаи довталабон ҳамон рӯз муайян шуданд. аз рӯи ҳар як равия ба ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм ифтихорнома ва мукофот пулӣ тақдим шуд. ёдовар мешавем ки ҳадафи асосии озмун татбиқи сиёсати ҳукумати мамлакат барои омӯзиш ва рушди забони давлатӣ ва забонҳои хориҷӣ, баланд бардоштани шавқу ҳаваси донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон ба омӯзиши забони давлатӣ ва забонҳои хориҷӣ, рушди малакаи забономӯзӣ ба истифодаи он дар иқтисодиёти давлат, дарёфти донишҷӯёни лаёқатманд ва ҷалби онҳо ба корҳои тарҷумонӣ ва илми таҳқиқотӣ мебошад. дар ҷараёни озмун аз ҷониби донишҷӯён барномаи рангини фарҳангӣ пешкашӣ ҳозирин гардид. бахшида ба рӯзи забони давлатӣ дар пойтахт чорабиниҳои гуногуни маърифатӣ ташкилу роҳандозӣ гардид. дар ин замина бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои шаҳри Душанбе дар боғу гулгаштҳои ноҳияҳо чорабиниҳои консертӣ ва сайру гашти идона ташкил карда шуд. дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи таҷлил намудани рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар 4 ноҳияи шаҳр чорабиниҳои гуногуни маърифатӣ ташкилу роҳандозӣ гардиданд. илова ба ҳамоиши маърифатӣ ҳамзамон барномаҳои консертӣ дар боғу гулгаштҳои шаҳри Душанбе созмон дода шуд. ин тадбири маърифатӣ дар ноҳияи Шоҳмансур бо ибтикори сохторҳои дахлдор дар ҳудуди боғи фарҳангии Фарогатии Кӯруши Кабир гузаронида шуд. ҷои зикр аст ки барои миллати тоҷик забон нишонаи давлату давлатдорӣ, фарҳангу маънавиёт буда, бозгӯи тарихи тайкардаи миллат, тарихи алифбою анвои хат, китобдорӣ, ҳаёти кишоварзӣ, мусиқӣ, бозгӯкунандаи тарихи фалсафаю ҳикмат, тиб, риёзиёт, ситорашиносӣ, нишони маданияти бузурги луғатнигорӣ, ифодагари беҳамтои ҳунарҳои мардумӣ аз қабили варзиш, кулолӣ, дуредгарӣ, либосдӯзӣ ва чакан, рассомӣ, мусиқӣ, оҳангарӣ, коркарди пилла, истеҳсоли абрешим ва ғайра мебошад. ҳамин аст ки ҳамасола санаи махсус бо ташкили чунин чорабиниҳо истиқбол карда мешавад. забон дар ҳама давру замон барои муттаҳидии миллати тоҷик мусоидат кардааст. дар душвортарин замони зиндагӣ миллати тоҷикро аз нобудӣ раҳо бахшида, ваҳдату ягонагии миллиро таъмин намудааст. барои миллати кӯҳанбунёди мо дар қатори мафҳумҳои зиёди муқаддас воҷаи ваҳдат аз арзиши маънавӣ ва ҳаётан муҳим бархудор аст. ҳамин гуна сокинони ноҳия зери суруду таронаҳо хушиву шодмонӣ карданд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 70 чорабинӣ фарҳангӣ бахшида ба рӯзи забони давлатӣ бо шаҳомати хоса баргузор гардид. ҳамоиш бо ҳадафи баланд бардоштани сатҳи донишу маърифати хонандагон нисбат ба забони давлатӣ, арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ ва таҳкими ҳисси ифтихори ватандорӣ миёни насли наврас ташкил шудааст. чорабине ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 70 доир гардид, бо сухани ифтиҳои роҳбати муассиса оғоз гардида, аҳамияти тарихӣ ва сиёсию фарҳангии рӯзи забони давлатиро тавзеҳ дода, иброз доштанд ки Тоҷикистон аз замони ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ забони тоҷикиро ҳамчун муқаддасоти давлатӣ эълон намуда, онро чун дастоварди тарихӣ ҳифз менамояд. дар мавриди ҳимоя, пуштибонӣ ва рушду густариши забони тоҷикӣ, нақш ва мавқеи шахсияти тарихии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бузургу беназир аст. маҳз бо шарофати ин марди хиратманду дурандеш, силсилаи қонуну қарорҳо оид ба забони тоҷикӣ қабул ва мавриди амал қарор гирифтанд, ки онҳо мақому манзилати забони тоҷикиро хеле боло бурданд.
доранд. Бояд гуфт ки забони давлатӣ на танҳо воситаи муошират, балки рукни муҳими ҳуввияти миллӣ, омили муттаҳидсозандаи ҷомеа, таъминкунандаи ҳастии давлат, ифодакунандаи рамзи миллат ба шумор меравад. Дар раванди ҳамоиш омӯзгороне ки дар таълиму тарбияи насли наврас нақши шоиста доранд, бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотирмон қадрдонӣ гардиданд. Ин иқдом боиси рӯҳбаландии омӯзгорон гардида, ҳамзамон намунаи хуби дастгирӣ ва ҳавасмандсозии кадрҳои соҳаи маориф дар самти тарбияи худшиносии миллӣ ба ҳисоб меравад. Сипас намоиши фарҳангӣ ки иборат аз сурудҳои ватандӯстона ва шеърҳо дар васти забони тоҷикӣ, иҷрои рақсҳо, намоиши санъатчиҳои тарбиявӣ аз осори классикон ва адибони муосир буд, аз ҷониби хонандагони болаёқат таҳия ва иҷро гардида, ҳисси ифтихор аз забони модарӣ ва ватану миллатро дар дилҳо афзун сохт. дар доираи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур аз ҷониби бахши кор бо занон ва оилаи ноҳия дар боғҳои фарҳангӣ, фароғатӣ ва гулгаштҳои ноҳия аксияи тоҷикона мепӯшем доир гардид. дар он занону духтарони фаъоли ноҳия ва донишҷӯёни донишгоҳу донишкадаҳои ҳудуди пойтахт ширкат варзиданд. ҳадаф аз баргузории маъракаи мазкур тарғиби либоси миллӣ арзёбӣ мегардад. гузориши ҳамкоронамон дар ин хуст. душанбе акнун дар марҳилаи нави рушд қарор дорад. имрӯзҳо кӯчаву хиёбони он гулпӯшу зебо ва назаррабо аст. бо мақсади муаррифии ин ҳама зебоӣ ва шукӯҳи пойтахт, инчунин тарғиби либоси миллӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур аксияи тарғиботии тоҷикона мепӯшем роҳандозӣ шудааст. зимни ин тадбир бонувони зебо бо пӯшидани пироҳани тоҷикона дар гулгаштҳо гашту гузор намуданд. таърих гувоҳ аст ки зан модари шарафманди тоҷик дар ҳама давру замон постори оину анъанаҳои муқаддаси миллат буда, дар ҳифз ва нигаҳдошти фарҳанги аҷдодӣ мавқеи назаррас дорад. маҳз иқдоми аксияи тоҷикона мепӯшем бо мақсади гиромидошти фарҳанги миллӣ, тарғибу ташвиқи либоси миллӣ ва фарҳанги либоспӯшии тоҷикон аз ҷониби шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур роҳандозӣ карда шуд. боиси сарфарозист ки солҳои охир таваҷҷӯҳи роҳбарияти мамлакат ба эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, ташвиқу тарғиби либоси миллӣ зиёд гардидааст. маврид ба зикр аст ки чунин иқдом имконияти хубе барои муаррифии либоси маҳалливу миллӣ ва эҳёи суннатҳои неки ниёгон фароҳам меоварад. ҳадаф аз баргузории маъракаи мазкур тарғиби либоси миллӣ арзёбӣ мешавад. зеро вақте сухан аз сару либоси миллӣ меравад, ҳатман симои зан модари тоҷик бо сару либоси зебо ки дар ҳар давру замон постори урфу одат ва анъанаҳои муқаддаси халқу миллат мебошад, пеши назар меояд. мақсади дигари баргузории ин иқдом пешгирии либоспӯшии бегонаи бархе занону бонувон ва ҷавондухтаронест ки мутаассифона имрӯз бо тақлид ба фарҳанги бегона либоси ғайр ба бар мекунанд. аз ин рӯ чунин маъракаҳо метавонад бо дастгирии волидон, омӯзгорон ва фаъолони ҷомеа садди роҳи бегонапарастӣ шаванд. маврид ба зикр аст ки ин ҳама зебоиву шукӯҳи хоса ки бо композитсияи хоси гулҳо амалӣ шудааст, барои боз ҳам зебо ва назаррабо намудани шаҳри Душанбе заминаи мусоид мегузорад. барои дар 4 фасли сол гулпӯшу зебо нигоҳ доштани симои шаҳр, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур низ талош намуда мунтазам тадбирҳои агротехникиро дар самти сабзазоркунӣ дар амал пиёда месозанд. ҷамъовари пахта дар шаҳру ноҳияҳои пахтакори ҷумҳурӣ бо маром идома дорад. дар хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Душанбе низ ин раванд тақвият ёфтааст. гузориш пайгири ҳамин мавзӯъ аст. рӯзҳои истироҳатӣ дар ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе бо иштироки бевоситаи муовини раиси шаҳри Душанбе Фақирзода Рустам Раҳим, роҳбарияти ноҳия, кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, кормандони касбу кори гуногуни мақомоти иҷроия ва сокинон маъракаи дастаҷамъонаи ҷамъоварии ҳосили пахта бо рӯҳияи баланд баргузор гардид. маврид ба зикр аст ки кормандони сохторҳои гуногун рӯзҳои истироҳатӣ ба ҳашар баромада барои беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили баранҷ парваридаи кишоварзон кӯмак менамоянд. ҳангоми ҷамъоварии ҳосил масъулин аз кишоварзон даъват ба амал оварданд ки дар ҷамъоварии ҳосили пахта бо масъулияти баланд ва садоқатмандӣ ширкат варзида барои саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосил талош намоянд. ҳамчунин таъкид намуданд ки обу ҳавои зудтағйирёбандаи фасли тирамоҳ моро водор месозад ки суръати чинишро вусъат бахшида барои саривақт ҷамъоварии ҳосили пахта аз тамоми имкониятҳо истифода намоем. кишоварзӣ самти муҳими таъминкунандаи аҳолӣ бо маводи озуқа ва корхонаҳои саноатӣ ва инчунин заминаи бо эътимод ҷойҳои нави корӣ маҳсуб мешавад. чӣ хеле ки мо имрӯз дидастем дар
ناحیه فردوسی شهر دوشنبه در خواجگی دهقانی بختیار حضور داریم. در اینجا در 73 گکتار پخته کردیم در دایره ناحیه. حالا باشه در همین خواجگی دستانجامانان همه تشکیلات و مؤسسه های همین ناحیه فردوسی حضور دارند. ما در یک جایگی برای تامین امنیت صنعت کنی جمهوری سهم خود را همه تشکیلات و مؤسسه ها میگذارند. موافق اطلاع مسئولین شماره خواجگی‌های دهقانی ناحیه فردوسی 295 عدد بوده، مساحت عمومی زمین کشت تا به 815 گکتار دامن پهن نموده است. امسال خواجگیداران در زمین‌های کشاورزی در میدان 73 گکتار پخته کش نمودند که حالا در اکثر آنها جمع‌آوری حاصل با مرام ادامه دارد. با استحصال پخته خوش‌صفت خواجگیداران ناحیه شهر دوشنبه نیز تلاش دارند که در برابر دیگر ناحیه‌های پخته‌کار جمهوری برای صنعت کنونی با صورت مملکت با فراهم نمودن اشیاء خام سهم نظررس خود را گذارند. در اساس نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه درباره تجلیل نمودن روز زبان دولتی و استقبال از جشن 31 سالگی کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان با ابتکار مؤسسه دولتی ریاست کار با مکتب‌ها و انشاءات ورزشی شهر دوشنبه در یک جایگی با ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه مسابقه ورزشی اوید به فوتبال خرد بین نورسان شهرک و محله‌های پایتخت افتتاح گردید. تفصیلات در مطلب غنچه‌گل نورعلی‌زاده. бахшида ба рӯзи забони давлатӣ ва сазовор истиқбол намудани ҷашни 31 солагии конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон мусобиқаи варзишӣ оид ба футболи хурд байни наврасони шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт оғоз гардид. чорабинӣ бо ташаббуси риёсати кор бо мактабҳо ва иншооти варзишӣ дар якҷоягӣ бо риёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе роҳандозӣ гардида дар он намояндагони сохторҳои варзишӣ ва варзишгарони наврас ширкат доштанд. дар оғози мусобиқа намояндагони сохторҳои дахлдор суханронӣ намуда баргузории чунин чорабиниҳоро муҳим арзёбӣ карданд. зикр карда шуд ки мақсади асосии баргузории ин мусобиқа тарғиби тарзи ҳаёти солим, таҳкими дӯстӣ миёни наврасон ва ҷалби онҳо ба варзиш мебошад ва тавассути чунин чорабиниҳо наврасон ба фарҳанги варзишӣ ҷалб гардида истеъдодҳои нав кашф меёбанд. дар идома гуфта шуд ки мусобиқаи имрӯза ба ифтихори рӯзи забони давлатӣ ва ҷашни конститутсия баргузор гардида яке аз василаҳои муҳими тарбияи ватандӯстии кӯдакону наврасон мебошад. мусобиқа бо ҳадафи тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалби наврасон ба варзиш, таҳкими дӯстиву ҳамбастагӣ миёни кӯдакон ва дарёфти чеҳраҳои нави варзишӣ роҳандозӣ гардида дар он даҳҳо даста аз шаҳраку маҳаллаҳои гуногуни шаҳри душанбе ширкат доштанд. маврид ба зикр аст ки мусобиқаи варзишӣ оид ба футболи хурд байни наврасону ҷавонони шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт ҳамасола бо дастгириҳои бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ баргузор мегардад. мақсади баргузории ҷалб намудани наврасону ҷавонони шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт ва ин намуди варзиш мебошад. бояд қайд намуд ки ин наврасону ҷавононе ки дар ин мусобиқаҳо иштирок мекунанд аз байни инҳо беҳтарин футболбозон интихоб гардида ба дастаҳои мунтахаби тоҷикистон сафарбар мегарданд. қобили зикр аст ки чунин чорабиниҳо на танҳо барои рушди ҷисмонии наврасон мусоидат мекунанд, балки заминаи мусоиде барои худшиносии миллӣ ва эҳтиром ба арзишҳои давлатдории миллӣ фароҳам месозанд. тибқи нақша мусобиқа дар чанд марҳила баргузор гардида дастаҳои беҳтарин ба даври ниҳоӣ роҳ меёбанд. абдураҳмон, ман аз аштаи гулобод. мо имрӯз дар мусобиқаи футболи хурд байни шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт иштирок намуда истодем. мо соли дуюм аст. мо соли якум сазовори ҷой нагардидем ва роҳафтода нашудем. тамринҳоро хеле зиёд кардем ва мехоҳем ки ин сол сазовори ҷой аввал гардем. чунин иқдомҳои варзишӣ дар арафаи ҷашнҳои миллӣ баёнгари таваҷҷӯҳи махсуси роҳбарияти мамлакат ва мақомоти маҳаллӣ нисбат ба рушду такомули насли наврас ва таҳкими арзишҳои давлатдории миллӣ мебошанд. мусобиқаи мазкур тӯли як моҳ дар майдончаҳои варзишии ноҳияҳои пойтахт доир гардида чорабинии ҷамъбастии он дар арафаи рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст. дар озарбойҷон сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соли 2025 идома дорад. тими то 16 солаи тоҷикистон мақоми чаҳорумро касб намуд.
ёдовар мешавем ки дар марҳилаи гурӯҳӣ дастаи мо бо ҳисоби 1-0 аз Озарбойҷон мағлуб шуда бо ҳисоби 7-1 қирғизистонро шикаст дода буд. мавриди зикр аст ки бозиҳои сеюми кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил 28 сентябр оғоз гардида то 8 октябри соли 2025 дар 7 шаҳри Озарбойҷон идома меёбад. бозиҳои якуми иттиҳоди давлатҳои мустақил соли 2021 дар Русия ва дуюми он дар Беларус соли 2023 баргузор шуда буданд. ба диққати шаҳрвандони кишвар аз ҷумла сокинони шаҳри Душанбе расонида мешавад ки аз 8 то 12 октябри соли равон дар пойтахти мамлакат чорабиниҳои сиёсӣ баргузор мегарданд ва омадани меҳмонони зиёд дар назар дошта шудааст. аз ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёт ва сокинону меҳмонони пойтахт эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки рӯзҳои зикршуда ба ҳарчи камтар кардани ҳаракат дар роҳҳои протоколӣ яъне хатсайри рафту омади меҳмонон эътибор диҳанд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоотии вақт ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. хайр, бо мо бимонед.